мардум гушна, мардум дар Россия мондагӣ ва аксар инсонҳо ҳаминҷа мегӯм ку саволо додан ва бигем ки хай мепурсанам яхе вақт мегӯян ака фикрат чӣ аст мисол дар бораи чӣ ва як бора нархи билет боло рафт гуфта бигем савол метада. нархи билет ман аму бародародам дар ҷавоб мекунам ва дар шумо ҳам мегӯям ватанои азиз, нархи билет бигем ки бензин қимат нашидааст, ягон чӣ қимат нашидааст. як бора рейс кам ва нархи билет боло рафтан. дар ин ҷавоб як бародари дигам омадааст дар видео задагӣ клет мега Шаҳрлои Гулхоҷа самолётро арзон кун. бечора Шаҳрлои Гулхоҷа дар самолёт чӣ дахолат дорад? ӯ як хабарнигор бошад, ҳар хабаре ки ҳаст мебирояд ба шумо, ба мо шумо бигем дар расона мерасонад. мега Шаҳрлои Гулхоҷа гуногор ти. барои ҳам гуфтам оли занг бизанам апай Шаҳлора, апай Шаҳло хеле зулми бад накуда ҷони мардум, нарха арзон ки камтара мардум бирава хонашон. чаро нарха боло бардоштан ва бигем ки рейса кам кардан метонистан куллан накунанд. ну куллан агар рейс накунанд бозам мардум ягон вазмушатса мекард, яъне ки як фикр мекард, як ғазабӣ мешид, чӣ ба рейс нест, чӣ ба рейс нест. при этом гуфтам бест рейса мо якта дута да як моҳ мекунем, нарха 70,000 мекунем. фаҳмидена? яъне одаме ки гишна аст ватан рафта натона, барои ки уҷам гишна мемонад, на танҳо дар Россия. اونم بپل کامبغل کجا میره و تاری پلقتی راه زمینی را بنده. خیر مدامای دوران تجارت دوران بیزنس دوران بگیم در روسیه و غیره چیزها دوران و میتونن که 70,000 80,000 بروان بیاین. همه همین سببش تنها برای نرفتن شما تاجیکستان بود. خلاص تمام دنیا را سامالیوتاش بعد از یک مدتی بگیم که یک ماه یا که 40 روزواری همین اروپا و دیگر دولت ها یک دیتا 40 روزواری رئیس ها واقعا کم شدن. از بس که این کسل یکی یک باره بود و طرز طبابتی ای را اونقدر نمیدونستن چه خیلی طبابت کنن و انسان ها که اکسپرتیزیشون گذراندن اگرچند که اگر لیکارستوا ای را دورو شکی نیافته باشند و دیگر اصول ها قطعی از ارگانیسم از خون آدم آنالیز میگیرن ارگانیسم و از میجاز همون نگاه کرده با همون پداب دوروها بگیم که میتونن که طبابت کنن. بعد از 40 روز بگیم بعد از 40 روز تمام دنیا برگشت با همون رئیس ها پویز ها سامالیات ها و غیره ها обычный режими که اول که داشتن با کار در اومدن. تمام دنیا با کار در اومدگی است. رئیس ازبکستان ببینین، رئیس قزاقستان ببینین، شما هموطنان عزیزم رئیس قرغیزستان ببینین. سامالیات چارترنی رئیس ای بالا و بتر ندارن، обычный رئیس دارن. رفته آمده استن گرچند اگر که این رئیس ها را بخپن کمپانیا بانکروت میشه و کمپانیا بانکروت کشید همه این دنیا دولتی نیست، ترک میکنن. وقتی که کمپانیا که من در اگرات شما میام کارتوشکا میشنونم عادی میگیریم، من یک دیخون هستم میام در اگرات کارتوشکا میشنونم، تو در حالت که تو دما او اجازه نتی او مونم در کارتوشکا جبور تا ببندی در کارتوشکای ما او نمیام کجا میرم بس میکنم میپرتم میبرم میرم نمیکنم کارتوشکا. از اون جمله همین انسان هم همین خیلی هستن. کمپانیا وارد میشوند کار میکنن در حالت که کمپانیا که کار نکردن در اونجا البته همینجا میبرن، یعنی که دیگر کانترکت میبندن دیگه میروند. البته که باید обычный رژیم تمام دنیا کار کرده است، همه دنیا. بدرین مرحمت کنید در سایت قرغیزستان رئیس شوینید. обычно Москва قرغیزستان رفته اومده است. обычно بگیم که ازبکستان رفته اومده است. یگان معما یگان مشکلی ندارن. رئیساشون یکی باره گفتی همو گپا 70,000 80,000 نشیدن. چرا که تاجیکستان اجقیدن؟ برای که شما بر نگردین وطن.
паника ҷиқид мардума. Каме ки бигем ки мардум вақте паника ҷиқид ва аксар инсон гуфт ки мерам ватан, бимрум ҳамҷа бимрум ки иҷа чикор мекунам. дигар охирон капекошонда тайёр будан билета бигирам барбигардам биравам пеш падар модар. вақти шумо бармегаштен мерафтен конфликт дар онҷа баъд дар сари Эмомалӣ сар мешид. Эмомалӣ мурд хел қапид ки шумо наёед, шумо мардум наёед. вот барои чи рейс қимат шид, рейс кам карда шид. обычно дигар рӯзҳо чандқадар исомон айрш кор мекард. рейсҳои тоҷик айрам гирифтагӣ буд, парвоз ба тоҷик айра медод. компанияи давлатиш ҳама сомон айр парвоз самолётиш ку бовар ки моторш дар ҳаво дуд мекард, меомад мотори трактора мекандан, мезадан, даш роиш мекардан ки бира одам биёру одам бар, одам биёру одам бар. якбора эпидемия шид, рейсо баста шид, аммо чартерни рейсу шид, нарх боло, барои ки камбағал одами оддӣ натона рафта. яъне ки одаме ки камбағал рафт, ҳатман дар онҷа бо ҳаму камбағалиш аст, дар сари Эмомалӣ проблема мешид. ва якчандта бигем влогер ба номи дигар хайркино пайдо шидан, ёфтанд. То есть барномаи амният буд. ба сари шумо инамира ташкил кардан, омадан да килои картошкатон додан, гуфтанд до кунед, дақи акам до Аллоҳу акбар, ҳами акам намешид, ман гишна мемондум. не вақат аз уҷа пила додан яди симо гуфтанд анди ҳамуҷа 2 килои картошкашона бихар, ба чешони иҷа наёян ки иҷа мо дига сарфа рафта наметонем. хулас коротуна ҳами хел бигем ки самолёта ин ҳаме то имрӯза тамоми дунё обычно рейс кор кардеста, единствен Тоҷикистон то имрӯз ҳаме тарса шуморо қабул кунад. интихобот чам гузашт, 90-92 овоза гирифт. ман ирам қадар гуфта метавонам ки 90-92% мардум овоз додани нарафтанд. яъне ки набуд. ҳамун омадагиш боқӣ мондааш бигем 82%, бигем 88 буд, омадагӣ буд. 82 буд. ҳамун қадарш омадагӣ буд. ҳамун омадагӣ. дигар халос, яъне ки қиссаи интихобот буд чи танҳо пеш як қасамхӯриш мондааст. бачаҳо мардум мондастанд ки Исо Башири очаш қасам мехӯрад, хаяк чизе қати бихӯра нахӯрад. хулас фикр кунем ки мардуми Тоҷикистони мо аз ин да сахттар рӯз намедонам да болошон худо наёяд ва фикрам ки уш дая бигем хел тоқат мекунанд, сабр мекунанд, бигем ки чикор мекунанд, бешинанд. ва як алюминий дар карданаш лента бастагӣ мега шумо чемпионен бихапенаш. чемпион бояд золотой бигирад, чилои тоза қати сохтагиша ҳам хел аст. чемпион бояд ку ойлики хуб бигирад. 500 сомон футболисто гап зестанд, дар интернет ҳам биромадааст. 500 сомон оила қати чемпион намуҷа зиндагӣ дорад. мега як патинка гирифтанда, кроссовкаи футболӣ гирифтанда, оиликат намерасад, оли куҷур расабу ба дигар корот. яке футболист. хулас бигем ки нами мардума бозам ажиотаж, оли фардо мебинем ки ҷавонои вилояти Суғд як наградаи дига мегиранд, баъд фардо мебинем ки ҷавонои Бадахшон як наградаи дига мегиранд. имсол аки ҷавонҳо ҷои аввал гирифтану награда гирифтану ва ғайра корҳоро кардан, бигем имсол соли ҳамон наградаи ҷавоно мешавад, то ки Эмомалӣ боз чортарафша мустаҳкам карда сахттар карда гирифтан шад. хулас қиссаи интихобот буд, қиссаи мардум буд, ҳама тинч, ҳама ништияк, рақс, бозӣ. як групп беномусо пешво шараф намедонам ё ай маҷбурӣ кардестанд, ё ки ора бигем ай пеши хишум кардестанд. манам ҳам дар тавошон комментошон сурати азоби тоҷикоро мемонам, зиндагишона мардум монам. баъд аташ як гӯсфанда мемонам, мегум агар ки баъди ҳамеёро дидан ки бозам ҳамун гӯсфандӣ такардан бигирин, ҳами тагдати ҳами гӯсфанд асти мануш, яъне ки роиш мекунам. хулас ҳамаи буд шид. Қирғизистон 4 бор инқилоб кард, мо ҳолиам хоб
одиқ кардистед. Ман аслан имрӯза алам мекардагим, дард мекардаги гапа мегум, қатиётон гап задам. Дигар худовандам гуфтагӣ аст дар Қуръон, он чизе ки мебинӣ, агар тавоноии даст қатӣ манъ кардан дорӣ ва намекунӣ, ту гунаҳгор ҳастӣ. агар тавоноии даст надорӣ, тавоноӣ мега сухан қатӣ, гап қатӣ, гардондан тавоноиша дорӣ. агар ишам намекунӣ, ишам ту гунаҳгор ҳастӣ. ҳеҷ кор накардӣ ку бад дидан аст. И охирон варианте ки як инсоне ки дастш кор намекунад, пош кор намекунад, забонаш кор намекунад, ҳамта якҷои ховай, ҳам чишмош мебинад, ҳеҷ кор карда наметавонад. ана ҳамн варианти ҳамн яъне ки бад дидан аст. ва инсоне ки тавонои даст қатӣ манъ кардан надорад, манъ намекунад, мега ман дилам қатӣ бад дидистам, ё ки яъне ки иам дуруғ аст, гунаҳгор аст. ва инсоне ки забон қатӣ метавонад, варианти забонша дорад, намекунад ира манъ ку гуфта, мега ман дилам қатӣ бад мебинамаш, ҳамн худованд гуфтагие ку не, ту гуноҳашда шарик ҳастӣ.